Хуш омадем, бародарони азиз, ба канали Авто Ваҳдат. Мо, бародаро, дар мошинбозори Ваҳдат қарор дорем. Мо омадем, бародаро, нархҳои мошина пешкаши шумо кунем ва, бародаро, видеои моро то охира тамошо кунед. Дар канали мо обуна шавед. Агар видео ба шумо маъқул шавад, бародаро, лайка биҷиқед ва, бародарои азиз, мо мошинои арзон арзонро дар охири видео мондагием ва видеои моро то охира тамошо кунед ва дастгири мо бошед, бародаро. Дастгири шумо пешравии мо. 250 да фурӯшӣ, чор баллон дар ҳолати хуб қарор дорад. Ина, бародаро, салонаш кожаный буда. Моторш чанда? Моторш ду буда, бародаро. Солиш чи? Шаш не, солиш 2012 буда. Коробка передачаш механик, автомат буда, бародаро. Чанд та нарх шама гака? 130 000. 130 000 буда, бародаро. Бо арзон мешта. 904 05 04 76, бародаро. На кадоме ки дар кор бошанд, занг зана, бародаро. Мо дар мошинбозори шаҳри Ваҳдат қарор дорем. Бародаро, ина Хундай Солата бо фурӯшӣ буда, бародаро. Чор баллон навай, бародаро, ина баллоно дар ҳолати хуб қарор дорад. Салоно кожаный, бародаро. Чордар электропакет. Солиш 2011 буда, бародаро. Моторш ду буда. Коробка передачаш автомат, бародаро. Чордарон, чордар электропакет, бародаро. Номери телефон чанда? 900 71 97 43. Нархша чанд та гуфтеси, ака? 105 000, бародаро, буда, бо савдо мешуда. Тонировкаш чанд қай дига? Тонировкаш як сола, ҳуҷҷатош ҳам як сола? Ҳамаш, бародаро, як сола буда. Газ, бензин буда, бародаро. Бародаро, ина Опели фурӯшӣ буда. Чор баллон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Диско престижа. Тонировка буда, тонировкаш нав дуруст буда. Салонаш, бародаро, ина нав буда, бародаро. Мошина вагон оварда будем. Ҳуҷҷатҳои мошини нав сервис шуда. Коробка передачаш механик. Моториш як шаш. 2001 буда мошин. Кайноси. Ака, бизгаре. Эй, эй, баши ура. Ай, рочи, ина хира чанд та гуфтеса, бародароно? Соҳиб мошино ҷалим 904 904 48 24 94. Марама, бародаро, занг занед ва мошина гуфтага ки нархш арзон меша, ҷои шича. Бародарона, мошини Некси фурӯшӣ буда. Солиш 94 буда, бародарот. Моторш як шаши простой Опел. На, бародаро, чор баллон дар ҳолати хуб қарор дорад. На салонаш бародаро. Боз съёмкаш кунем ака, ғамша нахе. Коробка передачаш механика бародаро. Баъзе бачаҳои ғариб боша 20 та наметиҳем ша. Чанд та гуфтеси? 20 та, 25. Бихада. Чанд гуфтӣ? Чанд та ка нархи? 28 та буда бародаро. Номери телефон тамети? 904 18 15 77. На бародаро кадом харидора марҳамат кунед занг занед. Бародаро бо я мошин дига хунда буда. Балонаш хай бародаро 50%. Ина бародаро салонаш. Коробка передачаш механик да бародаро. Соли чанда? Соли 2006 да моторш яка? Моторш 2.4 да бародаро, соли 2006. Чанд сум ака? 50 та буда бародаро. Номерои телефон тамети? Бугу. 4 та 0 4 та 0 80 675 бародаро. Ина кадоми харидора марҳамат кунед занг занед. Бародаро ина Мерседес бо фурӯшӣ буда. Солаш 98. Моторш 2 буда бародаро. 4 баллон нава дар ҳолати хуб қарор дора. Ранг мошин сиёҳ бародаро. Ина салонаш бародаро, салонаш ҳам нав тофташта. Коробка передачаш механик буда бародаро. Бра номери телефонша хати пули нақш буди, номери телефонша дар телефон навис хати. Ина бародаро мошина худтон бинед дар ҳолати хуб қарор дорад. Нарх чанд та? Чанд та? Нарх бародаро 60 та буда, бо арзон мешавад. Номрош 907 907 85 85 71 71 41 41. На бародаро кадом харидора Мерседес марҳамат занг занед. Opel Astra Opel Astra буда бародаро фурӯшӣ. 4 баллон дар ҳолати хуб қарор дора бародаро. Дар шоҳ мекунад ака? Солиш 2008. Ина бародаро салонаш нав буда, тонировкаи мошин. Ҳуҷҷатҳои тонировка чанд қад дига ака? 7 моҳ дига ҳуҷҷатҳои тонировка бародаро. Коробка передачаш автомат буда бародаро. Соли чанд гуфт? Соли 2008. Мотор чӣ? Моторш 1.8. Наша чанд та гуфтеси ака? Наша бародаро 47 та гуфтеси. Номерои телефон тамети ака? 908 70 60 77. Ина бародаро кадом ки харидора марҳамат кунед занг занед, мошина гуфтагия ки хуб арзон мешавад. Бародаро ина Opel Astra буда. Моторш 1.6 1.6 простой, 4 баллон нав буда бародаро. Тонировкаш чанд қад дига ака? Тонировкаш ямоҳа буда, ҳуҷҷатҳош 6 сола. На салонш бародаро. Солаш 2000 да бародаро. Кондиционершам бародаро кор мекарда. Коробка передачаш механик. Ҳар чой дарош электропакет ака? Дарош электропакет ҳар чорш. Чор дар электропакет ба бародаро. На бародаро, хто мошина дидеста. Нархша чанд мегӣ? Нархи 40 та бародаро. Алиш неста? Алиш. Ва мошини Мерседес боша бародаро, агар зур боша бо болои пул медояд. Номрош чанда? 3 0 3 9 726 бародаро, намарамат кунед, занг занед.